ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва дӯстдорони барномаи футболи осиё. имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе бозиҳои интихобии ҷоми осиё оид ба футбол миёни наврасони то 17-сола дар гурӯҳи H оғоз мегардад. дар он дастаҳои мунтахиби наврасони Тоҷикистон, Муғулистон ва Афғонистон барои рохат ба бозиҳои финалии ҷоми осиё мубориза мебаранд. дар ин гурӯҳ мебоист наврасони Тимори Шарқӣ ҳам ширкат варзанд, аммо дар охирин маврид ин даста аз ҳаққи ширкат дар ин бозиҳо даст кашид. шоми дирӯз мо дар охирин машқҳои дастаи наврасони кишвар пеш аз бозии имрӯза бо дастаи мунтахаби Муғулистон ҳузур доштем. наврасони то 17 солаи Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Раҳматулло Фузайлов ба ин мусобиқа омода шуданд. таби болидаи онҳо аз он дарак медиҳад, ки мисли дастаи якачини 20-солаҳои мамлакат, ки чанде пештар аз ин майдон ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё рохат гирифтанд, дар маҷмӯъ ғалаба кунанд. албатта азми қавии онҳо метавонад ба он кӯмак расонад. Раҳматулло Фузайлов хеле дер баъди он ки Зайниддин Раҳимов аз мансаби худ истеъфо дод, ба ҳайси сармураббии ин даста аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон таъин гардид. ба ҳайти даста се дарвозабон Суннатулло Исмоилов, Зафари Баҳруллозода ва Муҳаммад Абдулҳадов, муҳофизатгарон Амири Фарҳод, Баракатулло Неъматуллозода, Шерафкан Саидов, Қамариддин Ғаффорзода, нимҳимоятгарон Умед Назирзода, Меҳрубон Ҳамидов, Муҳаммадҷони Тоҳирӣ, Муҳаммад Қурбонов, Масъудшоҳ Абдулҳадов, Аҳмадҷони Абдусатторӣ, Абубакр Сулаймонов, Юнус Исматуллоев, Абубакр Саидов ва ҳамлагарон Билол Бобоев, Беҳрӯз Хоҷаев, Абдуманон Ҳоҷӣ, Диловар Азизов, Шаҳбон Наимов, Раббонӣ Камолов ва Диловари Ҷамшедзода мебошанд. Прежде всего, приятно то, что ребята все здоровые, самое главное, готовы на все 100%. То, что касается первой игры, к сожалению, про Монголию информации у нас так таковой нету. Но в любом случае, то, что я говорил на пресс-конференции, сейчас слабых соперников нету. Мы одинаково настраиваемся к Монголии, к Афганистану или к любому другому сопернику. Я думаю, что у нас задача, прежде всего, с первого места выйти на чемпионат Азии, к чему мы готовы и к чему стремимся, и, надеюсь, выполним задачу. А все футболисты, которые вы хотели, у вас находятся или как? По большому счету, да, у нас были ребята на просмотре, да, предоставили им такой шанс, такую возможность. Но на данный момент выпали из-за травмы некоторые, к сожалению. Но это футбол, такое бывает. Ну, на данный момент собрался оптимальный состав. خب کدوم خطی دسته ما مثلا مدافعه یا خود خط میانه یا که خط هجوم بهتر است یا که چی کمبودی در این خطا شما میبینید؟ Знаете, я по большому счету не люблю выделять, но как таково хочу сказать, что мы сильнее команды. Во всех линиях мы одинаково сильны. дар доираи омодагӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2023 дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалӣ барои хотира ва ҷоизаи Мираброр Усмонов, собиқ президенти Федератсияи футболи Ӯзбекистон, иштирок карда аз дастаи мунтахаби Ҷопон бо натиҷаи 2-0, Эрон 2-1 ва Ӯзбекистон 5-0 мағлуб гардид. камбудиҳое ки дар он ҷо дида шуданд аз назари мураббиён берун намонд. Спасибо Федерации футбола, то, что нам предоставили такую возможность поучаствовать в таком турнире и сыграть с такими сборными, как Япония, Иран, Узбекистан. Опять же, повторяюсь, результатом мы не удовлетворены, но сама игра показала, что у ребят огромный потенциал, есть над чем работать. Мы подвели итоги, сделали анализ, поправили кое-какие моменты. Была работа над ошибками, и я надеюсь, завтра игра покажет, куда мы, к чему стремимся и куда мы вообще направляемся. имсол футболбозони навра симо ҳамчунин дар мусобиқаи ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ширкат намуда бар Қирғизистон бо натиҷаи 2-0 пирӯз омада бо мунтахаби Афғонистон 0-0 мусовӣ бозиданд ва аз наврасони Ӯзбекистон 2-0 ва аз Эрон 7-0 шикаст бурданд. дар натиҷа онҳо соҳиби ҷои сеюм шуданду медалҳои биринҷиро ба гардан овехтанд.
شما خیلی دیر با حیث سرمربی انتخاب شد چون زیندین رحیموف از منصب رفت و شما به اینجا اومدید وقتی کم نبود برای تیاری؟ Так сложилось, ну, в принципе, времени мало, но здесь уже об этом, я думаю, не стоит говорить. Мы провели работу, я думаю, достаточно. Ребята со временем привыкли к моим требованиям, уже знают, чего я хочу, чего я от них требую. Я думаю, будет все хорошо. در هیئت مربیان بهادر صوفیев، کمال ортиқов، اسدالله نورов و امین سبحانی قرار دارند. حضور سابق سرمربی کلوب مرکزی ورزشی ارتش متخصص ایرانی امین سبحانی در این پای میتواند ما را روبلند کند. این متخصص در فوتبال کشور سهم بارزی گذاشته است و تحت رهبری او کلوب مرکزی ورزش هم صاحب جای سوم شده است و هم امسال در جام کنفدراسیون فوتبال شرکت نمود. خیلی شاد شدم که شما را در اینجا در بین نوجوانان تاجیکستان یافتم و چی شد که شما اینجا اومدید؟ خب من ابتدا سلام عرض میکنم و خوش آمدگویی به شما. به هر حال ما فدراسیون که باشون ارتباطی داشتیم اومدن گفتن که همکاری با ما داشته باشیم با این رده سنی زیر 17 سال برای این مسابقات. ما هم انجام وظیفه کردیم، قبول کردیم و در خدمت این تیم هستیم که انشالله بتونیم یک مقدار یک گوشه از کار ما بگیریم، کمک بکنیم که انشالله موفقیت برای فوتبال تاجیکستان باشه. خب شناس شده چگونه است این تیاری بچه‌های ما که اینجا خیلی کوشش خواهند کرد که صعود کنن و بازی‌های نهایی؟ خب ببین من خودم بگم 7-8 سال مربی همین رده ها بودم، آکادمی ها کار کردم و استعدادی که در این فوتبالیست های نوجوان فوتبال تاجیکستان میبینم واقعا از همه نظر آماده هستن، از نظر مهارت های فردی، از نظر سرعت، از نظر تکنیک. یک مقدار ما به هر حال تاکتیک رو اضافه کردیم، نشون دادیم تو کلاس های تئوری که انشالله 100% آماده این بازی ها هستیم. یعنی شما با اکثر آنها شناس هستید و کی بیشتر با شما پسند است که از نگاه فنی اصلا بالا باشه؟ ببینید خب این الان تیم ملیه دیگه، تیم ملی جای بازیکن‌های سست و ضعیف نیست، همه خوبن. خب و من از قبل خب اینجا بودم دیگه، فوتبال تاجیکستان رو میشناسم، از قبل این تیم رو نگاه میکردم، بازیاشون رو میومدیم مخلصی میکردیم، همه رده ها فرقی نمیکنه، هم زیر 17 هم زیر 20 زیر 23. لکن این تیم خیلی خوبیه، هماهنگه و همدیگه رو میفهمن، تاکتیک پذیریشون خیلی خوبه، دیسیپلین خوبی دارن و آماده این بازی ها هستیم و دلمون روشنه، این گارانتی رو میدیم. ما با دسته منتخب نوجوانان تا 17 ساله کشور باوری و امید داریم که از جای اول با بازی‌های نهایی جام آسیا 2023 رخ میگیرد. البته در این گروه قدرت همه دسته‌های اشتراک کننده برابر محدود می‌شود، اما دسته منتخب افغانستان را خوب می‌شناسیم. دسته منتخب افغانستان چون تاجیکستان در بازی‌های جام کاف امسال در شهر دوشنبه اشتراک کرد و با دسته منتخب تاجیکستان 0-0 و با قرقیزستان نیز با نتیجه 1-1 مساوی بازیده در گروه از دسته‌های منتخب ایران 1-0 و ازبکستان 6-0 شکست خورده است. اما بازی این دسته با دل مخلصان شادی نشاد آورد. در هیچ دسته ما بازیگرانی را دریافتیم که ملکه فنیشان خیلی بالاست. از طرف دیگر سالهای اخیر در ورزشگاه مرکزی جمهوریوی شهر دوشنبه برای دستگیری تیم منتخب افغانستان مخلصان زیاد شرکت می‌ورزند که آن می‌تواند با بازی این دسته زیبایی دیگری را ضم کند. دسته منتخب مغولستان برای تاجیکستان و افغانستان معمایی خواهند بود. هنگام مشق‌های این دسته ما فوتبالبازان قد بلند و توانا رو خیلی زیاد دیدیم، اما معلومات مفصل به دست نآوردیم. دیروز در قرارگاه فدراسیون فوتبال تاجیکستان جلسه کمیته نظام و آداب این نهاد در مورد بازی‌های انجام یافته زیر رعایت لیگ فوتبال تاجیکستان صورت گرفت. در نتیجه 17
қоидавайронкуниҳо ошкор гардида муҷозотҳои молию низомӣ содир шуданд. ин дар ёдҳо бо лаҳзаҳои ҷолибу риққатовараш боқӣ хоҳад монд. масалан дар бозӣ байни дастаҳои Истаравшан ва Истиқлол легионери аргентинагии ин даста Гонсало Ритако голеро ба самар расонид, ки ҳам мухлисон ва ҳам дарвозабони Истаравшан Мирзоҳидҷон Ҷалиловро, ки дар дақиқаи 79 Фатҳулло Бобоевро иваз карда буд, дар ҳайрат гузошт. булъаҷабе дар футбол даври 16 чемпионати Тоҷикистон Истаравшан дар майдонаш чемпиони солҳои охир Истиқлолро қабул карду дар дақиқаи 55 бо голи задаи Амирҷон Сафаров ба сафи пеш баромад. вақти асосӣ ба анҷом расид, вақти иловагӣ таъин гардид. Истаравшан метавонист Истиқлоли Душанберо ба шикаст рӯбарӯ кунад. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед, ба дарвозабони Истаравшан ӯ хато мекунад ва легионери аргентинагии Истиқлол Гонсало Ритако тӯбро аз ӯ рабуда ба дарвозаи Истаравшан мезанад ва ҳисоб баробар мешавад. ҳайрон нашудед, ки ӯ аз куҷо пайдо шуд. чунин голро солҳои зиёд надида будем. воқеаи дигаре, ки дар ин дар ҳамаро дар ташвиш гузошт, ин хато кардани гурӯҳи доварони фифа дар бозии байни дастаҳои Хуҷанд ва Файзканд буд. бозии зеборо ҳамин гуна амалҳои хато ҳусну қубҳашро поён бурданд. вохӯрии байни дастаҳои Хуҷанд ва Файзканд ҳам аз бозиҳои марказӣ давр ба ҳисоб мерафт. то ин дам Хуҷанд ва Файзканд бо ҳам 6 вохӯрӣ барпо карда буданд ва дар он Хуҷанд 5 маротиба ғолиб омада буду. имсол Файзканд тавонист, ки бо Хуҷанд дар бозии марҳилаи аввал бо ҳисоби 0-0 онро ҷамъбаст кунад. дар ин вохӯрӣ Федератсияи футболи Тоҷикистон беҳтарин доварон Насрулло Кабиров, Исмоил Нуралиев, Исломҷон Холиқов ва Рустам Нурматовро фиристод, то ки ҳакамӣ ҳам ба дараҷаи аъло гузарад. аммо мо чизи дигарро дар ин ҷо дидем. ҳоло ин ҷо ҳуҷуми хеле хуби дастаи Хуҷанд аст ва дар ин баробаре, ки мо ҳоло мебинем, баъди Фирдавс Абдусалимовро зада аз пой афтонидан зарбаи ҷаримавӣ таъин шуд ва дар дақиқаи 8 Сергей Сканян аз ҳама баланд ҷаст ва ҳисобро боз кард. бисёр як голи зебо ва ин ҷо албатта хатогии муҳофизатгарони дастаи Файзканд ба чашм расид ва ин голи зебо Хуҷандро ба сафи пеш баровард. ҳоло як бори дигар бубинед, дарвозабони дастаи Файзканд Аҳлиддин Ҳабибуллоев дар ин ҳолат мавқеи нодурустро ишғол кард ва тӯб вории тӯри дарвоза гардид. бори дигар боз як ҳуҷуми дигар дар дақиқаи 24 бо ҳамон ҳунарнамоии хуби Сканян ва ниҳоят тӯбро хеле ба Хушнудбек Бозоров мепартояд ва ҳисоб дуболо мешавад 2-0. ҳардуи ин бозигарон аз бозигарони беҳтарини ин давр буданд. вале аз чӣ бошад, ки ин ҷо бозигари беҳтарин Эҳсон Бобоевро мешуморанд, вале ба назари ман Сергей Сканян бозигари асосии ин вохӯрӣ ва беҳтарин ҳам ба шумор мерафт. ҳуҷумҳои пайдарпайи дастаи Хуҷанд метавонист боз ҳисобро зиёдтар кунад, вале ин навбат Аҳлиддин Ҳабибуллоев дарвозабони ин даста хеле моҳирона фаъолият кард. дар натиҷа Файзканд ҳам чанд ҳуҷуми барқвори худро ташкил кард. аз ҷумла Шавкати Ҳотам ҳам метавонист ҳисобро боз кунад. дарвозабони Хуҷанд Шорух Қирғизбоев ин ҷо корномаи хуб нишон дод. ҳоло як лаҳзаи дигар манзури мо шумо мегардад ва футболбозони дастаи Файзканд ба задани гол қодир мешаванд. ин зарбаи тӯбвори Ҷамшед Муродов вории тӯри дарвоза гардид. ҳоло ба такрор ҳам назар мекунем, аммо довари вохӯрӣ Насрулло Кабиров кунҷи чапро нишон медиҳад, ки зарбаи кунҷӣ бояд зада шавад. асабонияти футболбозони дастаи Файзканд хеле боло мерафт. баҳс бо довар хеле зиёд ин ҷо иҷро шуд, вале мо боз ба такрор назар мекунем. ин зарбаро бибинед, ки чӣ гуна вории тӯри дарвоза мешавад, аммо довари канор ҳам дар ин ҷо кори худро накард, хеле дер монд. ҳоло бори дигар ин зарба аз ин нуқта ҳам, аз ин зовия ҳам, аз ин дурбине, ки наздиктар гирифта буд, манзури мо шумо мегардад ва ин тӯб вории тӯри дарвоза дар ҳақиқат гардида буд. бибинед ин ҷо, ҳоло бибинед, баъд аз хат буд ва бояд довар ин ҷо ин тӯбро ҳисоб мекард. вале асабоният ба футболбозони дастаи Файзканд кори худро кард, аммо капитани дастаи Хуҷанд тавонист, ки
дар ин ҷо голи худро ҳам ба самар расонад. ҷаҳонгир эргашев дақиқаи 56 қисми дуюми вохӯрӣ 3-0. ин ҷо дигар бозӣ ба як маъно тамом шуда буд. футболбозони дастаи файзканд хеле ба хатогиҳои зиёд роҳ медоданд ва дар натиҷа ин мухлисон ҳам шоҳиди ҳамин ҳолате шуданд, ки дар ин бозӣ 6 нафар кортҳои зар гирифтанд. Сергей Сканян, Хушнудбек Бозоров, Парвиз Боқиф аз Хуҷанд, Аббос Андалибов, Ильёс Сафарзода ва Артур Баугнон аз дастаи Файзканд. ҳоло дар ҳоле ки ин тӯби задашударо бори дигар мебинем аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев, дар ин бозӣ Билол Сулаймонов ва Алишер Холмуродов аз дастаи Файзканд бо корти сурх аз майдон ронда шуданд. навбати ин ҳам фаро мерасад, вале чун гуфтем ки дар оғоз ки чӣ гуна кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон қазияи худро баровард, ҳам бозингаронро ҷарима карданд ва ҳам ҳоло Билоловро мебинем. ин ҷо тӯб ба дасти ҳамлагари дастаи Хуҷанд Тоир Малодӯстов ки ба майдон омада буд расид, вале довар вақте даъво шуд аз ҷониби бозингари дастаи Файзканд, Билол Сулаймонов ӯро аз майдон ронд ва Билол аз 3 вохӯрӣ маҳрум шуд ва 1000 сомонӣ муҷозот гардид. ин ҷо бубинед амин ба дасти ҳамлагари дастаи Хуҷанд ин тӯб зада буд ва Тоир Малодӯстов ҳам нишон дод ки тӯб ба дасти ӯ гӯё нарасида бошад, вале ин ҷо хатои доварон боз баръало шуд. бори дигар бубинед ин ҷо баръало аст, бо ду дасташ ҳатто тӯбро бармегарданд, вале доварон намебинанд, на довари канорӣ ва на доваре ки дар маркази майдон буд. дигар ҳолатҳо барои Файзканд вуҷуд доштанд, вале боз як корти сурхи дигар ки дар паяш ду вохӯрӣ маҳрумият барои Алишер Холмуродовро дар пай овард ва ҳамчунин 500 сомонӣ ҷарима муҷозот. ҳамин чиз дар ин вохӯрӣ таъсири хеле бади худро расонид ва дар натиҷа доварон ҳоло ҷазо мегиранд ё не, ин барои мо маълум нест, вале як бозии зебое ки дар пай бисёр ҳам ҳолатҳои хуби голзаниро дошт, аз ҷумла ин ҷо ки ҳоло Ҳикматулло ҳам ба майдон омада буд ва ин зарбаи олии ӯ буд ки барои дарвозабон ниҳоят мушкил буд ва футболбозон ҳоло ҳамон лаҳзае ки мо ба шумо гуфтем ин ҷо фаро мерасад ва Алишер Холмуродов ҳам бо корти сурх барои бо довар баҳс карданаш ронда мешавад. ҳолон ки ин ҷо боз метавонист ки Бил Обама ҳам аз майдон ронда шавад, чунки бо тӯб ба замин ба пои довар зад ва ин ҷо корти сурх. тавре гуфтам муҷозот кумитаи интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ин бозингаронро аз бозиҳои минбаъда маҳрум кард. қазияи кумитаи доварон чӣ мешавад? Интизор мешавем. дар ин дар бозӣ байни дастҳои Эсхата ва Хатлон мусовӣ ҷамъбаст шуд. Равшани шаҳри Кӯлоб бар Регари Тадаст бо нишондони 2-0 пирӯз гардида ба зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот баромад ва вазъи хатарноки тарки лиги олиро барои Регари Тадаст бештар намуд. аммо Равшани Зафаробод баъди пирӯзиаш дар майдони клуби марказии варзиши Артиш аз мавқеи хатарнок берун шудани худро дар чемпионати мамлакат дар аввалин ширкаташ дар лиги олӣ наздик кард. Равшани Зафаробод барои беҳтар кардани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқот тамоми чораҳоро меандешад ки аз як бозӣ то бозии дигар бисёр ҳам хуб бозӣ кунад ва маҳорати футболбозонаш ҳам оҳиста оҳиста сайқал меёбанд, чунки ин даста дар мавсими имсола бори аввал дар лиги олӣ чемпионати Тоҷикистон бозӣ мекунад, вале як ҳаракате ки инҷо футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш анҷом медиҳанд, ин ҳоло дар ҳоли пеш аст ки футболбозони дастаи Равшани Зафаробод метонистанд ба кушодани ҳисоб ноил шаванд, вале каме ҳамлагари онҳо аз ин ҳолат дер монд ва ҳуҷуми футболбозони клуби марказии варзиши Артиш ин вохӯрӣ ҳам дар ҳоле гуфтам мумкин аст ки ҳисоб кушода шуд ки қисми дуввуми вохӯрӣ аллакай фаро расида буд, вале мо боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Равшани Зафарободро мезанем. ин ҷо гол зада мешавад, вале довар ин тӯбро ҳисоб намекунад ва Алиев буд ин ҷо
барои ин голро задан. Хуб ин аз рӯи қоида буд ва инҷо зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад ва Хуршед Темур Ҷураев ҳоло ҳамин лаҳза ҳам фаро мерасад, аз назди пои муҳофизатгар ин тӯбро мегирад ва тӯбро вориди тӯри дарвоза мекунад. ҳисоби 1-0 дар дақиқаи 56 Сарбозорро ба сафи пеш баровард. аммо Равшани Зафаробод ба ин голе ки аз ҷониби Хуршед Темур Ҷураев зада шуд, баръакс рӯҳ гирифт ва тавонист ҳуҷумҳои барқвори худро ташкил кунад. Муриддин Ахмедовро дидем. Ин дарвозабони дастаи Равшани Зафаробод аст ки дар ҳақиқат дар ин ҳолат ҳеҷ коре карда наметавонист, чунки инҷо бозигар хеле наздик буд ва зарбааш ҳам ғайриоддӣ сурат гирифт. баъди ба замин задан аз замин хеле ҷаст ва дарвозабон инҷо Муриддин Ахмедов ин тӯбро баргардонида наметавонист. акун навбат ба Равшани Зафаробод ҳам фаро расид. инҷо як зарбаи кунҷӣ зада мешавад, бисёр зарбаи олӣ ва пеш аз ҳама ба ин тӯб Парвизҷон Деҳқонов расид ва тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. дақиқаи 80 1-1 бори дигар ин ҳолатро мебинем. бале, инҷо дар ҳақиқат хуб бозӣ кардан, бозигузории зебо аз ҷониби Равшани Зафаробод дида шуд ва Иброҳим Бабонӣ дарвозабони клуби марказии варзиш Артиш ҳам хато кард. ин боз як бори дигар Бахтиёр Зарипов дар дақиқаи 85 як тӯби дигареро ҳам ба самар расонид ки Иброҳим Бабонӣ дарвозабони клуби марказии варзиши Артиш ин ҳолатро надид ва футболбозони дастаи Равшани Зафаробод бо ҳисоби 2-1 ғолиб омаданд ва тавре гуфтам дар ҷадвал имконият доранд ки баъди боз як ғалабаи дигар ва нокомии дастаҳои дар наздик буда мавқеи худро беҳтар кунад ва аз ҳамон таҳхонаи ба лигаи якум фаромадан боло равад. аммо марҳилаи сеюм ҳам ҳаст. ҳоло барои ин дастаҳо то ҳол аниқ нест ки кадом даста аз ин мавқеъ ба лигаи якум меравад. дӯстони гиромӣ, даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон рӯзҳои 8, 9 ва 10 октябр гузаронида мешаванд. дар ин давр Регли Тадас бо клуби марказии варзиши Артиш, Хатлон бо Истаравшан, Равшани Зафаробод бо Хуҷанд, Файзканд бо Исхата ва Истиқлол бо Равшани Кӯлоб қувва меозмоянд. бо ин хабар нашри навбатии барномаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта барномаи моро тамошо кунед. хайр то боздид. худро эҳтиёт намоед.